ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футбол. пешниҳоди шумо мекунем ҷараёни бозии дастаҳои панҷшери Ҷалолиддини Балхӣ ва Равшани Кулобро аз доираи бозиҳое ки дар доираи рақобатҳои даври шашум дар Лигаи Олӣ ба нақша гирифта шудааст ва имрӯз бозии ин ду даста дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе сурат мегирад. мизбони рақобат дастаи панҷшери Ҷалолиддини Балхӣ аст. дӯстони гиромӣ, қабл аз он ки ҳайъатҳои асосии ҳар ду дастаро барои шумо муаррифӣ кунем, ин нуктаро мехостам бигӯям ки имрӯз дар ҳайъати эҳтиётии дастаи равшани шаҳри Кулоб тавре дида мешавад футболбозе ки қаблан ба садамаи нақлиётӣ дучор омада буд ва муддати чанд вақт дар бозиҳои даста иштирок карда наметавонист, имрӯз ба феҳристи бозигарони даста дохил карда шудааст ва мо тавре мебинем аз дақиқаҳои аввал футболбозони дастаи равшан албатта бо ҳайъати асосӣ вориди майдон шуда истодаанд, вале ҳамзамон бо ин дар феҳристи бозигарони эҳтиётии даста мо ному насаби бозигаре ки қаблан гуфтем осеб дида буд ва дар рақобатҳо иштирок карда наметавонист, онро дида истодем. Ҷамшед Махсумов баргаштааст ва ба ӯ албатта мо шифои комилу оҷил орзумандем. хуб, дӯстони гиромӣ, рақобат шурӯъ мешавад баъд аз чанд лаҳзаи дигар. ва мо бевосита таваҷҷӯҳ хоҳем кард ба ҳайъатҳои асосии ҳар ду даста. Дмитрий Черишев баъд аз он ки дар оғози мавсим андаке дучори мушкилӣ шуд дар бозиҳои даврҳои якуму дуюм, инак тавонист ки ҳолати дастаи равшанро хело беҳбуд бахшад ва ин шабу рӯз тавре мо мебинем дастаи мазкур ҳоло дар сатҳи бисёр хуб ҳунарнамоӣ карда истодааст ва илова бар ин дастаи равшани шаҳри Кулоб дар ҷараёни бозиҳои қаблан нишондодаи худ собит кард ки метавонад яке аз он дастаҳое бошад ки баҳри зинаҳои ифтихорӣ талош намояд. инҷо вазъияти хатарнок ба миён омад ва ин ҳолатро тавре мову шумо мебинем бартараф мекунад дарвозабон, аммо бархурд ба миён омад ва ҳоло кӯмаки тиббӣ лозим аст. як бори дигар ҳолате ки бархурд буд метавонед бубинед, воқеан ҳам каме нигаронкунанда аст.
خب دوستان گرامی این لحظه ها کمک تیبی میرسونند. بعد دروازه‌بانی دسته پنچر کمی انتظار میشویم و بعدا هیئت‌های هر دسته رو البته برای شما با پورگی خواهیم گفت. اینک دوستان گرامی فرصتی آن هست به هر حال ما به هیئت توجه کنیم چون که کمی وقت هم در ابتدای بازی امروز تلف یافته ایستاده است. پتر سارکودی در خط دروازه دسته مذکور رقم 24 فوتبالبازان خط دفاع رقم 17 کاپیتان دسته روشن جان دخترش روشن جان عزیزов به شکل پوره درست و بگویم دقیق نامناسب این فوتبالباز است که کاپیتان دسته میباشد. فوتبالبازانی که در موقع دیگر بازی میکنند اینها رقم 9 عبدالفتاح خدایدادزاده، رقم 13 قربانبو شیرالیف، رقم 18 مهدی، رقم 20 دوریان نگانگو، رقم 21 کریستیان گیان، رقم 22 پرویز باقی اوخونوف، رقم 27 روزی محمد عبدالرحمانов، رقم 63 عمرجان شریپов و رقم 70 رستم کوچکارов هستند. سرمربی دسته بختیار حکیمов به حساب می رود. هیئت دسته روشنی کلوب که امروز با پیراهن‌های رنگی سرخ به میدان برآمده است عبارت از بازیگران زیرین است: یوگنی گریتسنکا در خط دروازه، او همزمان کاپیتان دسته است. فوتبالبازانی که در میدان هستند: عبدالرحمن نوزیمов رقم 8، رقم 9 عزیزبек حییتов، رقم 11 شودیجان مرادов، رقم 14 بختیاری خورشید، رقم 21 شریدین بابویف، رقم 25 اولا اولова аянвале، رقم 26 اندری مارкович، رقم 44 аудриола зепата، رقم 74 сорбон ژیوسف و رقم 98 الکسی گلوانی. سرمربی دسته دمیتری چریشف از کشور روسیه است. گروه داوران در بازی امروزه عبارت از هیئت زیرین هستند: سرداوری رقابت رستم نورماتov، با او حمزه شویمردونov و شریفبек نوریدینов در دو کنار کمک میکنند. داوری چهارم اصلیدین تاگویف است. حالا هجوم فوتبالبازان دسته روشن رو میبینیم. بختیاری خورشید از کناری چپ ارسال توپ رو انجام داد و این حالت برطرف شد. عزیزبek حییتов پس به قفا، عبدالرحمن نوزیمов اون است توپ رو باز به قفا روان میکند. بعد دفاعگری مرکزی و از نو هجومی فوتبالبازان دسته روشن توسط کناری راست راه اندازی می شود. حالا پس با کناری چپ بختیاری خورشید خیلی فاولانه این هجوم رو دستگیری کرده است. از دفاعگری مذکور و خیلی خوب با هجوم ها پیوست هم می شود همین لحظه ها. خوب با خطوری گروهی داوران اساسی همچنین در رقابت امروزه دوستان گرامی گروهی ویدیو داوران هم دعوت شدند. گلمراد صدرلو نفری بسیار هم با تجربه در حجره ویدیو داوران نفری اساسی است، یعنی راهبری گروه، و با او دلشوده رحمانова و زحل خوجانظرова کمک میکنند. کمیسر بازی فریدون عطایف و ناظر داوران امید رحیمov هستند. قاعده بازی بیرون می شود. خوب دوستان گرامی روشن در سه بازی اخیر سه غلبه دارد. از جمله آنها در بازی دوری گذشته مقابل حاصلات توانستند 2-1 پیروزی به دست آورند در خانه خود. این اولین بازی خانگی برای دسته روشن در ورزشگاه کلوب آرینا بود و جای یادآوری است که نیمه یکم بسیار هم خوب سپری شد. 2-0 آنها برتری پیدا کردند، اما در قسم دوم به هر حال حاصلات کمی فشار آورد و کوشش کرد تا حساب را برابر کند، اما خیر از یک گلی که آنها به هدف رساندند دیگر امکانیت های
баъди истифода бурда нашуд ва бо ҳамин ҳосилот дар дерби минтақаи Кӯлоб аз Равшан дар бозии даври гузашта шикаст хӯрд. Равшан бо 10 имтиёз дар ҷадвали мусобиқа дар зинаи сеюм аст ва дар сурати комёбӣ дар бозии имрӯза метавонад боз ҳам мавқеи худро дар ҷадвал беҳтар кунад. ҳамчунин дӯстони гиромӣ ҷои ёдоварист ки ҳарифи имрӯзаи дастаи Равшан Панчер дар бозиҳои даври қаблӣ дучори бохт шуд. аслан Панчер дар 5 бозии қаблӣ ҳамагӣ як мусовӣ дорад. онҳо дар дерби минтақаи Бохтар аз дастаи Вахши шаҳри Бохтар мағлуб шуданд 2-0. ягона имтиёзи худро онҳо дар бозии Сиддии Барқчӣ ҳисор гирифтанд вақте мусовӣ 0-0 бозӣ карданд. ҳоло Панчер бо ҳамагӣ як имтиёз дар зинаи охирини ҷадвал мавқеъ гирифтааст. аз онҳо болотар дастаҳои ҳосилот аз ноҳияи Фархор ва Истарафшан ҳастанд. аз дур инҷо зарба иҷро шуда тавре мебинед хело ҳам баланду ноаниқ буд. баъд аз он ки фишори ибтидоӣ дастаи Равшанро таҳаммул карданд ва тавонистанд онро қисман бартараф кунанд, футболбозони дастаи Панчер ҳоло худ кӯшиш мекунанд ки ба ҳуҷум гузаранд. инҷо партофти бисёр хуб ба хати ҳамла аст ва вазъияти хатарнок. меафтад бозигари дастаи Равшан ва довар ба нуқтаи иҷрои зарбаи пеналти ишора карда истодааст. ҳамзамон корти зард нишон медиҳад ба Петер Саркодие. Рустам Нурматов сардовари бозии имрӯза зуд ба нуқтаи иҷрои зарбаи пеналти ишора кард ва ҳоло ишора бар он дорад ки ҳатман аз ҳуҷраи ВАР дида истодаанд ин ҳолатро. пеш аз ҳама бояд дар мавриди он бигӯем ки офсайд буд ё на ва баъдан хуб инҷо медонед шубҳаовар аст дӯстони гиромӣ афтидани Олауло ва Аянвале. каме интизор мешавем. ва довар бо ишораи рост гунҷа дар фазо барои мо дарак медиҳад ки худаш рафта аз наздик монитори ВАРро мебинад ва баъдан хулосаи ниҳоии худро дар ин маврид мебарорад. хуб бибинед тӯбро ба канори чап мегузаронад Олаулова ва баъдан афтида истодааст ӯ ҳатто бе расиши дарвозабони ҳариф. агар найрангбозии футболбози хатти ҳамлаи дастаи Равшан инҷо маълум шавад, пас мумкин ба ӯ корти зард нишон диҳад довар.
ولی بسیار دقیق و موشکافانه همین حالت رو دیده بعداً خلاصه‌گیری کردن لازم، چونکی بحث ها میتوانند بعد از مراجعت باور و باز هم قبول قرار نادرست به نهایت زیاد شوند. خب برمیگردد داور رستم نورمتوف و چی اشاره میکند؟ نه، پنالتی نیست، پنالتی نیست و کارتی زردی با دروازه‌بان نشان داده شده بکار میشود و کارتی زرد با فوتبال بازی دسته روشن. بله، چیزی که بالاتر گفتیم، یعنی جگوندا اولا اولوه ایانواله نامونسای پورای این فوتبال باز همین گونه است. در حالت قبلی معلوم می شود که برقصان خود را به زمین پرتافته است تا اینکه پنالتی کار کند و این رنگ‌بازی و یا سیمولیسیون او را داور توانست پی برد تنها بعد از دیدن وار و با همین پنالتی بکار می شود و با خودی فوتبال بازی دسته روشن کارتی زرد نشان داده شد. در جوگیشوی فوتبال بازی دسته روشن در مجموع میتواند 4-4-2 باشد و یا اینکه 4-1-4-1 دوستان گرامی، چونکه طور ما دیده استادیم در آغاز بازی امروزه در بسیاری از حالتها شریدین بابویف از خط حمله دورتر بازی دارد، یعنی یا در خط نیم محافظه در مرکز یا اینکه در کناری راست پیدا شده است از شریدین بابویف. دوام دو روز اخیر در کشورمان تقریبا به ایست باران بریده ایستاده است و در چنین وضع آب و هوا برگزار کردن این بازی ها برای فوتبال بازان نیست چندان آسان نیست، اما به هر حال این دو دسته که حالا در میدان حرکت کرده ایستادن کوشش میکنند تا به هدف اصلی خود کسب امتیازها در این رقابت نائل شوند. از نزدیک دروازه تو باید به بازی درآورده شود. اندری مارکوویچ حالا اشاره دارد که در مورد قراری قبلی که داوران قبول کردن چندان راضی نیست و کمی بحث هم داشت با داوری کناری. باری دوم در جریان بازی امروزه کمک تیبی رسانیده می شود به دروازه‌بان پنچر پتر سارکودیه. از روشن بالاتر در جدول مسابقه لیگ اولی دسته های وخش و استقلال قرار دارند. وخش 11 امتیاز دارد، استقلال 13 و جای یادآوری است که محض همین دو دسته تا کنون دچار باخت نشدند. دو دسته که تا کنون یگان باخت ندارند، استقلال و وخش، حالا در صدر جدول هستند. دسته خوجند هم بعد از آغاز نه آنقدر خوبی رقابت ها در سه بازی اخیر کامیاب شد و اینک با 9 امتیاز دسته خوجند و زینه چهارمی جدول مسابقه برآمده است. حالا البته جدول پوره نیست چون که در پیش ما را باز بازی های دیگری دوری ششم انتظارند. رقابت های باقی مانده دوری ششم امروز پگاه صورت میگیرند. ساعت 23 با وقت دوشنبه در همین میدان حاصلات فرخار با استرافشن بازی میکنند و پگاه کلوب مرکزی ورزشی ارتش با وخش و برقچی حصار با استقلال هنرنمایی باید کنند. بعدا برنامه رقابت های دوری ششم در لیگ اولی جمع بست می شود.
абдураҳмон нозимов тӯбро нигоҳ медорад. пас ба марказ Шеридин Бобоев. инҷо акнун Геловани пас дод ба Маркович. Алексей Геловани ба Абдураҳмон Нозимов. Нозимов ба Азизбек Ҳаитов. ва ҳамин гуна футболбозони дастаи Равшан ҳоло ҳаракат карда истоданд ки тавассути канори рост ҳуҷуми худро давом диҳанд. пешроҳи ҳамлаи навбатии дастаи Равшан гирифта шуд, аммо бозигарони Панчер имкон пайдо накарда истоданд ки ҳуҷуми худро ба роҳ монанд ва бозигари ҷавони ин даста Абдуфаттоҳ Худоидодзода тӯбро аз даст дод. бозигарони дастаи Панчер тавре мебинед зиёдтар ба хатти дифои худ такя заданд ва метавонем бигӯем ки тарҳи ҷойгиршавии бозигарони ин даста дар маҷмӯъ 4-5-1 аст. Нозимов тӯбро гирифт. фишори футболбозони дастаи Равшан инҷо самар овард. имконият ҳаст, зарба ва гол. ҳисоб кушода мешавад дӯстони гиромӣ дар дақиқаи 18-уми рақобат ва Шеридин Бобоев ба задани гол даст меёбад. Шеридин дар ин ҳолат бисёр ҳам хуб аз имконияте ки ба миён омада буд истифода бурд ва тавре мо мебинем панҷумин голи худро дар мавсими кунунӣ ӯ ба ҳадаф мерасонад. ҳоло ҳатман саҳнаи такрориро хоҳем дид. онҷо бисёр бозигузории хуб ва таркибборои ҷолибе бо иштироки футболбозони дастаи Равшан ба миён омад ва Шеридин Бобоев дӯстони гиромӣ дар мавсими кунунӣ акнун ба яке аз пешсафони асосӣ дар пойгаи нишонзанҳои беҳтарин шуда истодааст. дар бозиҳои даврҳои сеюму чорум пайдар ҳам ду голӣ зад. имрӯз бошад як голи дигар дар даври шашум ва шумораи умумии голҳояш ба 5 то расид. таркибборои ҷолиб ва дидани бо иштироки футболбозони дастаи Равшан тавре шумо ҳам дидед ба голи якуми ин бозӣ оварда расонд ва мо мебинем ки ҳисоб бо ҳамин кушода мешавад. инҷо вайрон шудани қоидаи бозӣ аз сӯи футболбозии дастаи Равшан ба назар расид. дар рӯйхати нишонзанҳои беҳтарини ин мавсим ҳамчунин дӯстони гиромӣ Азизбек Далиев аз Барқчии Ҳисор ва Димитро Беланок аз ҳайати дастаи Вахш низ фаъол буданд. онҳо ҳоло 4 голӣ доранд. Манучер Ҷалилов аз Истиқлол, ҳамлагари ҷавони клуби марказии варзиши Артиш Ҳабибов, Нуриддин Ҳамроқулов аз Вахш, Пол Камолафе аз Хуҷанд, Олаулова Аянвале аз Равшан ва Квадво Фримпонг аз Регартадас 3 голӣ доранд. пешсафони асосӣ маҳз онҳо мебошанд. Абдураҳмон Нозимов ба канори рост пас медиҳад. идомаи ҳуҷумро мебинем. хело мавқеъҳои зиёдро холӣ мемонанд дар хатти дифои худ футболбозони Панчер ва ҳариф яке паси дигаре ин ҳудудҳоро истифода бурда кӯшиш карда истодааст ки имкониятҳои навбатии голзаниро барои худ ба вуҷуд орад. зарбаи кунҷӣ бо иштироки футболбозони дастаи Равшан. ирсоли тӯбро мебинем. хуб, боз ҳам як зарбаи кунҷии дигар инҷо таъин мешавад.
ирсоли навбати тӯб инҷо акнун натиҷа надод. хуб дӯстони гиромӣ, ман болотар дар мавриди ҷадвали умумии мусобиқа ҳарф задам, вале як нуктаи дигарро ҳам барои шумо шарҳ ва тавзеҳ додан лозим аст. ин мавқеъгирии бисёр зичи дастаҳое ки дар миёнаи ҷадвал ҳастанд ва тақрибан тафовути зиёд байни онҳо дида намешавад. яъне аз ҳисоби шумораи имтиёзҳо тақрибан баробарӣ аст. ҳоло байни дастаҳо эсхата, артиш, барқчӣ, регартадаз ва ҳулбук. албатта ҳоло ибтидои мавсим аст, ин гуна ҳолат ҳатман дар ҷадвал ба миён меояд, вале рафта рафта боз баъдан мо хоҳем дид ки чӣ гуна нишондиҳандаҳои иловагӣ, ҷузъиётҳои дигар ки дар муайян кардани мавқеъи пешсафии дастаҳо муҳим ва зарурӣ ҳастанд, дар мавқеъгирии ниҳоии онҳо чӣ гуна саҳм мегузоранд. аз вазъияти стандартӣ ирсоли тӯб аз сӯи футболбози дастаи Панҷшер, аммо на он қадар хуб буд. зарбаи баъдӣ бошад, хело ҳам қавӣ. бартараф мешавад ин зарба. футболбози рақами 13 Қурбонбой Шералиев аз масофаи дур дар ҳолати қаблӣ зарба зад. Гритсенко оромона тӯбро ба даст мегирад ва ҳамдастҳояшро ҳам ӯ ором карда истодааст. дарвозабони бисёр бо таҷриба аст Евгений Гритсенко. ва бубинед саросема намешавад дар додани паси аввал, дар роҳандозии ҳуҷумҳо. ӯ оромона метавонад ки тӯбро ба ихтиёри худ гирифта барои оғози ҳамлаҳои навбанави дастааш саҳм гузорад. аз канори чап партофти тӯб аз сӯи Шодиҷон Муродов натиҷа надод. бозигари дастаи Панҷшер тавонист пешироҳи ӯро бигирад. акнун зарбаи кунҷӣ. сармураббии тими миллии кишвар Гела Шекиладзе имрӯз барои тамошои рақобат ба варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе омадааст. ирсоли тӯбро мебинем ва рост сӯи дарвоза. дар ин ҳолат аз зарбаи кунҷӣ тӯб равон мешавад. хело хатарнок буд. Петер Саркодие тавонист ки ин ҳолатро бартараф кунад. як бори дигар биёед бубинем ҳолатеро ки зарбаи кунҷӣ аст, вале ин бор футболбозони дастаи Равшан ба таври дигар тӯбро ба бозӣ дароварданд. бахтовари Хуршед акнун ба оҳистагӣ ҳамин футболбози ҷавон ба дифоъгари асосӣ дар канори чапи хатти дифоъи дастаи Равшан табдил меёбад. мавсимҳои қаблӣ ҳам гоҳ-ногоҳ ба ҳайати асосӣ ворид мешуд, аммо ин мавсим хело зиёд мо ӯро дар ҳайати асосӣ мебинем ва аслан бозиҳояш бад ҳам нест. баръакс бояд бигӯем ки дифоъгари канорӣ ки қаблан Сорбон Ғиёсов дар канори рост зиёдтар бозӣ мекард, ба дифоъгари марказӣ табдил ёфтааст ва зиёдтар мо ӯро дар хатти дифоъи марказ дида истодаем.
вақтовари хуршед аз канори чап инҷо ба ҳуҷум пайваст мешавад. паси бисёр хубу дақиқ дод ва баъдан футболбози дастаи Панҷшер қоидаи бозиро муқобили Шодиҷон Муродов вайрон кард. қоида вайронкуnie ки мо шумо дидем хело ҳам наздик ба дарвоза сурат гирифт. аз ин масофа албатта имкон ҳаст ки зарбаи ҷаримавӣ ростсӯи дарвоза равон карда шавад. чор нафар дар девори дифоӣ ҷо гирифтанд аз футболбозони дастаи Панҷшер ва Абдураҳмон Нозимов дар назди тӯб аст. иҷозат дода шуд. партофти тӯбро мебинем ва бубинед ки албатта он нақшае ки доштанду мехостанд тавассути ҳамин гуна як бозиёроӣ муваффақ шаванд. футболбозони дастаи Равшан ба пуррагӣ комёб нашуданд дар ҳолати қаблӣ. шояд бисёриҳо аз Абдураҳмон дар ҳамон ҳолат зарбаи рост интизор буданд, аммо ӯ дидаву дониста ба канор тӯбро равон кард ба он нуқтае ки ҳамдастааш озод буд ва баъдан мо ҳуҷумро дидем ки чӣ гуна ба он тартибе ки мехостанд худи футболбозони дастаи Равшан роҳандозӣ кунанд идома наёфт. фишори бисёр хуб аз сӯи футболбозони дастаи Равшан. онҳо баъд аз тӯбро аз даст додан дар 3-1 аввали майдони ҳариф ба прессинг мегузаранд ва зуд тӯбро ба худ бармегардонанд. Абдураҳмон Нозимов ирсоли навбатии тӯб ба канори рост буд ва баъдан Маркович ба дохили ҷаримагоҳ тӯбро равон кард, аммо дарвозабон Петер Саркодие инҷо фаъолтар буд ва бо ҳамин ҳуҷуми ҳарифро бартараф намуд. мубориза идома меёбад. Шодиҷон Муродов хуб инҷо андаке бархурд ҳаст, вале ишора ба он аст ки мумкин зидди Шодиҷон Муродов қоидаи бозӣ вайрон шуда бошад. Равшан Азизов дар ҳолати қаблӣ. дӯстони гиромӣ, ба ҳар ҳол андаке ба футболбози дастаи Равшан бархурд. ҳоло дар ҳайати дастаи Панҷшер дӯстони гиромӣ футболбозӣ вазъ мешавад. Фирдавс Алиназаров ба майдон мебарояд ба ҷои бозигари рақами 21 Кристиан Гиан. футболбозе ки дар хатти дифои марказ бозӣ мекард ва хело хатоҳои зиёд дошт, инҷо аз майдон гирифта мешавад. инак довар акнун иҷозат медиҳад ки тӯб ба бозӣ дароварда шавад ва ҷои ёдоварист ки дар ҳолати қаблӣ албатта он вазъияти ба вуҷуд омадаро ба пуррагӣ дида баромаданд дар ҳуҷраи ВАР. маълум шуд ки ягон асос барои бекор кардани қарори қаблии довар албатта нест, яъне ҳеҷ ҳуҷҷат ҳам набуд то ин ки довар Рустам Нурматовро ба назди монитори ВАР даъват кунанд. Панҷшер хело заиф бозӣ дорад дар аввали рақобати имрӯза ва Равшан ба пуррагӣ бартариро ба дасти худ гирифтааст. инҷо боз як ирсоли дигар ба ҷаримагоҳ дида шуд, аммо дифоъгари дастаи Панҷшер пешроҳи ин партофтро гирифт ва бубинед дар зудтарин фурсат чӣ гуна футболбозони Равшан боз тӯбро ба худ баргардонида истодаанд. зидди Равшанҷон Азизов
қоидаи бозӣ вайрон мешавад ва корти зард ба футболбози дастаи равшан. Алексей Геловани чандон розӣ нест бо чунин қарори довар, аммо тавре мо шумо мебинем аллакай довар қарори худро баровард ва ба ӯ корти зард нишон дод. ду футболбози дастаи равшан аллакай корти зард доранд, яке ҳамлагар Олаулова Аянвале ва дигаре нимуҳофизатгар Алексей Геловани. хуб, боз як қоида вайронкунии дигарро довар дар ин ҳолат ба эътибор мегирад. андаке эътироз ва норозигии футболбозони дастаи равшан аз довар зиёд шуда истодааст. дар ҳамин ҳолатҳо албатта баҳсҳо ба вуҷуд меоянд дар рафти ҳар як бозӣ, ин чизи ногузир аст, вале тавре худи мураббӣ Дмитрий Черишев ҳам ишора мекунад, дар ҳолати мазкур қоида вайронкунӣ набуд. зарбаи ҷаримавӣ таъин шуд. дӯстони гиромӣ, бозигари дастаи Панчер ва фикрам аз ҳоло тасмим дорад барои иҷрои зарбаи ростии дарвоза. як бори дигар метавонед бубинед. медонед дар саҳнаи такрорӣ дидан мумкин ки ба ҳар ҳол Аудри Йолазепата, дифоъгари марказии дастаи равшан, дар ҳамон ҳолат каме ба бозигари ҳариф бархӯрдааст. ҳолат бисёр хатарнок аст гӯем барои дастаи равшан. аз ин масофа имкони иҷрои зарбаи рост ҳаст. дар девори дифоъи дастаи равшан аксари футболбозони қоматбаланди ин тим ҷо гирифтанд. ва акнун хоҳем дид ки зарба чӣ гуна иҷро мешавад. иҷозат дода шуд. зарбаро мебинем. хело ҳам баланд дар ин ҳолат зарба мезанад футболбози дастаи Панчер Умарҷон Шарипов. ӯ қаблан дар ҳайати дастаи вахш бозӣ мекард ва хело моҳирам буд дар иҷрои зарбаҳо аз вазъиятҳои стандартӣ. ҳатто узви дастаи мунтахаби олимпии кишвар ҳам буд дар солҳои қаблӣ Умарҷон Шарипов, аммо як муддате ки аз футбол дур шуд ва баъдан баргашт, имкон надоданд дигар ӯ дар сатҳи қаблӣ бозӣ кунад. ҳоло зуд довар ба майдон табибони ҳар ду дастаро даъват мекунад. нофаҳмӣ байни футболбозон дар ин ҳолат. инҷо албатта ба бозигароне ки осеб гирифтанд ҳоло кӯмак расонидан лозим. хуб, ҳолати баҳснок аст. албатта ҳеҷ кас инро инкор намекунад. довар ҳатто ишораам накард ки ба кадом самт зарбаи ҷаримавӣ таъин шуд. дар ҳамон лаҳза дар мадди аввал Рустам Нурматов ба он ишора дошт ки бояд зуд ба футболбозони осеб гирифтаи ҳар даста кӯмаки тиббӣ расонида шавад. зеро тавре мебинед ҳангоми бархӯрд ба замин футболбози дастаи Панчер ҳам андаке осеб гирифт ва бозигари дастаи равшан низ. ҳарчанд чунин ба назар расид ки аслан қоидаи бозӣ аз сӯи футболбози дастаи Панчер дар ҳамон ҳолат вайрон шуд. ба тамошои бозии имрӯза ба варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе як гурӯҳ аз мухлисони дастаи равшани Кӯлоб омаданд. умуман мухлисони Кӯлоб шаҳри Бостонӣ дар ҷарони тамоми бозиҳо фаъоланд ва дар ин баробар аз эҳтимол дур нест ки як гурӯҳ аз мухлисони дастаи Панчер ҳам дар майдон ҳузур доранд.
чунки аз рӯи мушоҳидаҳои охире ки ҳаст дар ҳар кадоме аз бозиҳои лигаи олӣ ҳатто як гурӯҳи хурд ҳам бошад аз мухлисони дастаҳое ки дар сафар бозӣ мекунанд онҳоро дар майдон мо мебинем. зуд тӯбро тавонистанд аз футболбозони дастаи Панчер бигиранд бозигарони Равшан, аммо натавонистанд ки ҳамлаи худро ба роҳ монанд дар ҳолати қаблӣ. бозам прессинг ва хело хуб тӯб ба ихтиёри футболбозони дастаи Равшан баргардонда шуд. Шеридин Бобоев пас медиҳад ба Бахтовари Хуршед. Акнун ирсоли навбатии тӯб ба Маркович буд. Маркович бошад ба дохилтари ҷаримагоҳ хост тӯбро равон кунад, аммо комёб нашуд. фурсати навбатӣ ҳаст. инҷо имкониятро мебинем. Чӣ гуна хуб, аммо Шодиҷон Муродов каме сарусойма мешавад. хело дар мавқеи хубе буд ин футболбоз ва бибинед чӣ гуна зарбаро хато мезанад. ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи Панчер онҳо чандон зиёд дар рафти бозии имрӯза ба ҳамла намегузаранд, аммо ба ҳар ҳол тӯли чанд дақиқаи охир талошҳо аз сӯи дастаи мазкур ҳам барои роҳандозии ҳамла дида мешавад. Парвиз Боқӣ Охунов футболбозони дастаи Панчер дар ин ҳолат акнун натавонистанд ки ҳуҷуми худро ба нуқтаи ниҳоӣ расонанд. дар назди ҷаримагоҳи ҳариф ба якдигар пас медоданд ва яке аз пасҳо тавре дидем рост ба дохили ҷаримагоҳ рафт. онҷо аз футболбозони дастаи Панчер касе набуд ва бо ҳамин хавфу хатар бартараф шуд. Али Назаров хело хуб мубориза бурд ва тавонист ки пешроҳи ҳамлаи ҳарифро бигирад. акнун ҳуҷуми навбатии бозигарони дастаи Панчер ва инҷо зарбае ки мо шумо дида истодем хато буд. легионери ин даста Маҳдӣ дар ҳолати қаблӣ бо пои чап зарба зад, вале дарвозарон натавонист ки дурусту бехато ба нишон гирад. Спокойно, спокойно. Первый! дарвозабони Панчер дар ҳолатҳое ки тӯбро аз назди дарвозаи худ дур мекунад чандон муваффақ нест. яъне тавре мебинем ӯ тӯбро наметавонад ки ба масофаи тӯлонӣ равон кунад, на дақиқ ба ҳамдастаҳояш пас диҳад ва ҳар дафъае ки ӯ тӯбро зада
ба марказ мехоҳад равон кунад. Тӯбро ҳатман футболбозони дастаи Равшан ба даст оварда кӯшиш карда истоданд ки ҳамлаҳои худро ба роҳ монанд. Алексей Геловани توپ در اختیار فوتبالبازان دسته روشن باقی میماند. ارسالی بسیار هم خوب و وضعیت خطرناک. چگونه امکانیت برای فوتبالبازان پنچر. طول چند دقیقه آخر طور گفتیم این دسته خیلی هم فعال شده است. من اگر ما 35 دقیقه اول رو به اعتبار بگیریم اونجا برتری زیاد در دسته روشن بود و حالت بحثناک مذکور مهدی اشاره دارد به ور که باید دیده برآمده میشد هجوم باشد دوام یافت و در موج دوم هجوم خود هم فوتبالبازان دسته پنچر امکانیت بسیار خوبی رو پیدا کردند و طور ما دیدیم ضربه قبلی از پهلوی دروازه یوگنی گریتسنکو گذشت. اینجا ارسال نوبتی توپ با کنار چپ توپ میگذارد فوتبالبازان دسته پنچر هجوم رو دوام میدهند. پس با قفا ارسال توپ رو میبینیم و اکنون این حالت رو دفاعگری مرکزی دسته روشن سوربون غیاسوف برطرف کرده ایستاده است. عمرجان شریپов و همین لحظه فاولی مخلصان دسته پنچر هم به گوش میرسد. دوستان گرامی که آنها نیز از دسته دوست داشته خود گل طلب دارند. آخری قسم یکم خیلی هم فاول شد دسته پنچر اما فرصت ها رو استفاده کرده نتوانست. روشن اکنون در عکس الهجوم کوشش میکند بخت خود رو پیدا کند. شریدین بابویف در کنار چپ خیلی خوب امکانیت هست ضربه او رو میبینیم اندک بلندتر ترکیب آرایی بسیار هم زیبا با اشتراک شریدین و عزیزبک حییتوف بود در حالت قبلی. یک بار دیگر بیاید ببینیم ضربه زده شریدین بابویف رو. بعد از خاتمه وقتی اساسی 3 دقیقه وقت ایلوه شد دوستان گرامی. از نزدیک دروازه توپ به بازی در آورده می شود.
ва дар ҳолати мазкур тавре мо мебинем вайрон шудани қоидаи бозиро довар ба эътибор гирифт Шеридин Бобоев дар лаҳзаи қаблӣ. қоидаи бозиро вайрон карда буд. Абдуфаттоҳ Худойдодзода инҷо футболбозони дастаи Панчер ҳоло талош карда истоданд барои роҳандозии ҳамлаҳои худ. ва боз ҳам тавре мебинем як вазъияти стандартии дигар ба фоидаи дастаи Панчер таъин мешавад. Али Назаров ирсоли тӯбро анҷом дод. Ин ҳолат бартараф шуд. ва дӯстони гиромӣ бо ҳамин 3 дақиқа вақти илова шуда ба замони асосии нимаи якум хотима ёфт. Дӯстони гиромӣ ҳисоб 0-1 ба фоидаи дастаи Равшан. Дастаҳо бо ҳамин ҳисоб ҳоло ба танаффус мебаранд. Баъд аз чанд лаҳза бармегардем барои тамошои қисми дуюми бозӣ ва умедвор мешавам ки дар нимаи дуюм низ моро ҳамроҳӣ хоҳед кард. Новая жевательная резинка 1xBet. Потому что из-за постоянных выигрышей вам придется чаще улыбаться. Ведь букмекерской компании 1xBet сотни событий каждый день, гарантия выплаты и быстрый вывод средств. 1
دوستان گرامی و بینندگان ارجمند، این ورزشگاه مرکزی جمهوری شهر دوشنبه است و ما گزارش خود را از بازی دسته های پنچر جلالدین بلخی و روشن کلوب از دایره بازی های دور ششم لیگ اولی دوام میدیم و طور بالاتر گفتیم در خاتمه نیمه یکم حساب 0-1 به فایده دسته روشن بود. گل یگانه رو شریدین بابویف در دقیقه 18 به هدف رساند و با همین دسته روشن در حساب به پیش برآمد. امکانات دیگر هم بودند، اما باید این نکته رو هم گفته گذاریم که بعد از دقیقه 35 مخصوصا دسته پنچر فعال شد و در طول دقیقه بعدی امکانات ها داشت برای زدن گل، مخصوصا فرصتی بهترینه که اونها داشتن ضربه زده بازیگر این تیم از پهلوی دروازه گذشت و باز یک وضعیت استانداردی دیگر بود که اونجا ضربه اجرا شده نسبتاً بلند رفت. اکنون دوستان گرامی ما طور دیده ایستادیم قسم دوم شروع می شود. تغییرات ها حالا نیستند و در جریان بازی دسته ها در قسم دوم یک بار دیگر هیئت های هر دسته را با شما میخواستیم گفته گذاریم. یوگنی گریتسنکا در خط دروازه دسته روشن است. در خط دفاع سوربون قیوسوف، اودری یولازپاتا در مرکز، اندری مارکویچ با همراهی بختیوری خورشید در دو کنار بازی دارند. در خط نیم محافظه الکسی گلوانی، عزیزبек حییتوف، عبدالرحمن نوزیموف و همچنین شادی جان مرادوف بازی میکنند. در خط حمله شریدین بابویف با همراهی اولا اولووا، ایانوالی، اوگونتانده. شکل پوره نامناسبی این فوتبال باز که بسیار طولانی است همین گونه می باشد. خب طرح جایگیری در مجموع طور گفتیم 4-4-2 است و سرمربی دسته دمیتری چریشف از کشور روسیه می باشد. هیئت بازیگران دسته پنچر باشد عبارت از فوتبال بازان زیرین. در خط دروازه پتر سارکودی، فوتبال بازانی در میدان نردمایی داشته. غیر از دروازه‌بان اینها روشن جان عزیزوف کاپیتان دسته، عبدالفتاح خدایدادزاده، قربانبو شیرالیف، همچنین مهدی، باز غیر از اونها دوریان نگانگونتنگو، پرویز بوقیاخونوف، روزی محمد عبدالرحمانوف، رستم کوچکارов و همچنین فردوس علی نظرов. طور ما دیدیم در رفتی نیمه یکمی رقابت بعد از خطای زیاده که هم دستش کریستیان گیان داشت با میدان برآمد. سرداوری رقابتی امروزه رستم نورماتوف است. با او در کنارها حمزه شاهی مردانوف و شریفبек نوریدینوف کمک کرده ایستادند. داور چهارم اصلدین تغویف. گروه ویدیو داوران هم هستند با راهبری گلمرادی سعدالله، همچنین دلشاد رحمان و زحل خوجه نظرова در این بازی کار میکنند. کمیسر بازی فریدون عطایف و ناظر داوران امید رحیموف. همچنین یک نکته دیگر رو خواستم گفته گذارم که سرمربی دسته پنچر بختیار حکیموف است و در استودیو مربیان او سرمربی موسم گذشته دسته پنچر بویر اگامبردیف و همچنین برادر او ولی اگامبردیف هم که به واسطه بحثی یاوران سرمربی کار میکنند در استودیو مربیان دسته پنچر هستند. علی نظرов از اوت رو با بازی می‌دارد. بسیار پرتافتی خطرناک و اینجا ببینید چگونه مبارزه به میان آمد. فردوس علی نظرов اصلا در سال‌های قبلی هم وقتی در هیئت دسته وحش بازی می‌کرد از اوت همین گونه خیلی خوب و راست با داخل جریمه گاه توپ رو با مسافت طولانی روان کرده می‌توانست. با این البته او وضعیت‌های خطرناک رو هم برای همدسته‌هایش به میان می‌آورد. ارسال توپ رو می‌بینیم. باز یک حالت دیگری که می‌توانست فرصت پیدا شود برای بازیگران پنچر، اما اکنون داوری کناری اشاره دارد که اوت با فایده دسته روشن است. شریدین بابویف طور بالاتر قید کردیم گل پنجمی خود را در موسم کنونی به هدف رساند.
ва ҳамин ҳоло агар мо ба ҷадвали умумии мусобиқа назар андозем, дӯстони гиромӣ, равшан дар ҷадвали онлайн ба зинаи якум баромадааст. вале фаромӯш бояд накунем, ҳоло дастаҳои Истиқлол ва Вахш бозиҳои худро дар доираи даври мазкур доир накардаанд. онҳо пагоҳ бозӣ мекунанд. Истиқлол бо Барқчӣ бозӣ хоҳад кард дар сафар. инҷо фурсат барои бозигарони дастаи Панчер пайдо нашуд. хело дуру дароз фикр кард Парвиз Боқиёхунов ва баъдан тасмим гирифт. аллакай бозигарони Равшан баргашта пешроҳи ӯро гирифтанд. ва дастаи Вахш бошад дар навбати худ бо клуби марказии варзиши Артиш бозӣ мекунад. ин бозӣ низ пагоҳ сурат мегирад дар ҳамин майдон ва интизор меравад бисёр як рақобати хубу диданиро ин дастаҳо барои мо пешниҳод кунанд. аз масофаи дур зарбаро мебинем ва футболбозони Равшан ба якдигар халал расониданд. инҷо офсайд буд барои Азизбек Ҳаитов. Азизбек албатта аз ҳамдасташ узр мепурсад, лек бубинед ки зарбаи бисёр ҳам қавӣ иҷро шуда. дар ҳамон ҳолат агар хато накунам зарбаро Шеридин Бобоев зада буд, певиста ба Азизбек расида баргашт. Азизбек Ҳаитов ва Шеридин ҳамдигарфаҳмӣ бисёр хуб доранд дар бозиҳои дастаи Равшан. ин чизро мо дар рақобатҳои қаблӣ ҳам дидем бо иштироки онҳо. хело хуб. инҷо ҳуҷуми навбатӣ метавонад боз ҳам идома ёбад ва қоидаи бозӣ вайрон мешавад. довар ишора бар он дорад ки Равшан Азизов қоидаи бозиро вайрон кард ва корти зард мегирад. дифоъгари дастаи Панчер бар муқобили Азизбек Ҳаитов ӯ қоидаи бозиро вайрон кард. хуб, ду футболбози дастаи Равшан ҳоло дар замин хобиданд. ба онҳо кӯмаки тиббӣ лозим аст ва мо як бори дигар мебинем ҳолати якум ва ҳолати дуюм. дар ҳар ду маврид мас Равшан Азизов кӯшиш кард то пешироҳи футболбозони дастаи Равшанро бигирад. аслан дастаи Равшан дар бозии даври гузашта муқобили ҳосилот вақте ҳунардамоӣ мекард дар майдони хонагии худ дар қисми дуюм дучори мушкилӣ шуд. нимаи аввал 2-0 пешсаф буданд, аммо баъдан ташаббуси бозиро ба дастаи ҳосилот доданд ва қисми дуюм бо бартарии нисбии дастаи Амин Субҳонӣ сипарӣ шуд. ва мураббии эронӣ бо шогирдонаш албатта хело талош карданд то ин ки боз як имтиёзи дигар гиранд, зеро дар бозии охир ба Равшан муяссар шуда буд ки мазарат ба ҳосилот албатта муяссар шуда буд ки дар нимаҳои дуюм имтиёз касб кунад, аз ҷумла дар баробари Вахш, дар баробари Истиқлол онҳо ба чунин натиҷа ноил шуданд. ва дар ин бозӣ ҳам аз ин чиз дахтараш дар ҳамон бозии қаблӣ аз ин чиз онҳо умедвор буданд. Нуриддин Давронов, собиқ футболбози тими миллии кишвар, ҳам барои тамошои бозӣ имрӯз ба варзишгоҳ омадааст. хуб, Шодиҷон Муродов нисбатан осеби ҷиддӣ гирифтааст дӯстони гиромӣ ва ҳоло ӯро бо кӯмаки табибони дастаи Равшан аз майдон берун бурда истоданд. дар қисми якум ҳам як зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи дастаи Равшан буд, аммо он ҷо мисли ин зарба ё мисли ин ҳолат дактар агар бигӯем масофа наздик набуд ва баъдан дар ҳамон ҳолат Абдураҳмон Нозимов аслан ирсоли тӯбро анҷом дод. ҳоло хоҳем дид ки дар ҳолати мазкур акнун Абдураҳмон Нозимов чӣ гуна қарор мебарорад. девори дифоӣ гузошта шуд, бевосита зарба аз сӯи ӯ ва ин ҳолат аз ҷониби дифоъгарони дастаи Панчер бартараф мешавад. ҳамчунин тӯб каме ба девори дифоӣ ҳам расид ва самти ҳаракати худро дигар кард. аксулҳуҷуми футболбозони Панчер
канори чап озод аст ва ирсоли тӯб ба ҳамин канор бехато анҷом дода шуд. Абдуфаттоҳ Худоидодзода ирсоли тӯб ба сӯи ӯ, боз ҳам канори муқобил озод буд. Инҷо бозигарони дастаи Панчер тӯбро соҳиб шуданд. партофти навбатӣ, аммо ин ҳолат бартараф мешавад ва равшан акнун имкон дорад ки ба аксул ҳуҷум фирор кунад. дӯстони гиромӣ, Шеридин Бобоев бо тӯб, пешироҳӣ ӯ гирифта мешавад ва ҳамлаи навбатии дастаи равшанро акнун мо намебинем. ба қафо баргашта зуд тавонистанд пешироҳи ҳамлаи ояндадори равшанро бигиранд бозигарони Панчер. ҳамин гуна ҳолат дар қисми якум хело кам ба миён меомад бо иштироки онҳо. ва аслан равшан дар 35 дақиқаи якум хело фаъол буд ва пайваста дар ҳар ҳолате ки тӯбро аз даст медод кӯшиш мекард ба прессинг гузарад ва дар ҳамон се-яки аввали майдони ҳариф вақте дар лаҳзаҳои ҳамла карданашон тӯбро аз даст медоданд, зуд фишор меоварданду ҳаракат мекарданд ки тӯбро ба худ баргардонанд. пас ба Шеридин, инҷо имконияти навбатӣ ва зарбаи задаи ӯ бисёр хатарнок, аммо каме баланд. Шеридин дар ҷараёни бозии имрӯз аллакай се зарба мезанад. зарбаи якуми ӯ ба ҳадаф расид, аммо зарбаи дуюму сеюм каме ноаниқ ҳастанд. Як бори дигар метавонед бубинед аз масофаи бисёр наздик Шеридин инҷо шонс дошт барои боз ҳам як бори дигар рахна кардани дарвозаи ҳариф, аммо комёб нашуд. пас ба канори чап ҳоло ирсоли тӯбро мебинем. тӯб дар ихтиёри бозигарони дастаи равшан боқӣ мемонад. Азизбек Ҳаитов хато кард. Қурбонбой пас дод ба ҳамдастояш ва ҳоло бозигарони Панчер ба ҳуҷум мегузаранд. Шеридин инҷо имкон пайдо намекунад барои аввалин шуда ба тӯб расидан ва бозигари Панчер бошад тӯбро зада аз майдон берун кард. мавсими гузашта Панчер рақобатҳоро дар Лигаи Олӣ дар зинаи 11-ум ҷамъбаст кард ва баъдан дар бозиҳои гузаришӣ муқобили дастаи Парвози Бобуҷон Ғафуров бозӣ кард ва тавонист рохати худро дар Лигаи Олӣ нигоҳ дорад. маълум мешавад ки ин маротиб футболбози дастаи Равшан Уло ва Аянвали қоидаи бозиро вайрон кардааст. зуд аз вазъияти стандартии футболбозони дастаи мизбон тӯбро ба бозӣ дароварданд. Парвиз Боқиохунов, паси ӯ ба Умарҷон Шарипов, боз ҳам Парвиз Боқиохунов. аксари футболбозоне ки дар ҳайати дастаи Панчер бозӣ мекунанд, дӯстони гиромӣ, онҳо тарбиятдидаи мактаби футболии вахши шаҳри Бохтар ҳастанд. зарбаи бисёр хатарнок буд дар ҳамин ҳолат ва нисбати дарвозабон қоидаи бозӣ вайрон шуд. албатта дар ҳамон лаҳза дарвозабон Евгений Гриценко ҳангоме ки барои тӯб талош мекард, баъд аз ҳолати ба вуҷуд омада андаке ба футболбози эронӣ ҳам бархӯрд. фаҳмидан мумкин аст, зеро ӯ дар ин вазъият, дӯстони гиромӣ, бибинед ба чӣ ҳолат рӯбарӯ мешавад. хуб, ин ҳолатро аслан дар ҳуҷраи ВАР дида баромада истодаанд, дӯстони гиромӣ. ва Рустам Нурматов ҳоло ҳамаро аз назди худ дур мекунад.
дар оғози мавсими имсола аллакай Евгений Гриценко дар як ҳолат ҳамдастиашро дар вазъияти мушкил қарор дода буд. Он бозӣ муқобили Истаравшан буд. аз мавқеаш пеш баромад. берун аз ҷаримагоҳ тӯб ба дасти ӯ расид. ӯро аз майдон хориҷ карданд. зарбаи ҷаримавӣ ва зарбаи ҷаримавӣ бехато иҷро шуд аз сӯи футболбози дастаи Сарафшан. ҳисоб 1-1 шуд. баъдан тавре мо дидем дар рафти бозии баъдӣ ҳам муқобили Эсхата дар давраи дуюми Лигаи Олӣ футболбозони дастаи Равшан ноком шуданд. аммо акнун дар се бозии охир онҳо пайваста пирӯзӣ ба даст меоранд. хуб, ба ҳар ҳол дар лаҳзаи қаблӣ қоида вайронкунӣ аз сӯи Рустам Кучкаров ба эътибор гирифта шуд. ирсоли тӯбро дидем. бисёр ҳам хуб. фурсат ҳаст. зарбаи задаи футболбози дастаи Равшан Андрей Маркович дар ин ҳолат хело баланд буд. ва метавонем бигӯем ки Равшан набзи бозии худро эҳсос кард, пайдо кард бозии худро ва дар рақобатҳои охир тавре дида мешавад ҳамдигарфаҳмии хуби футболбозони ин тим ҳам ба назар мерасад. танҳо як нуктаро бояд бигӯям ки дар чанд бозии охир мо пайваста дар хатти дифои марказ Алиҷон Кароматуллозодаро медидем. футболбози ҷавон. инҷо ҳолат бартараф шуд. аммо дар рақобати имрӯза ӯ иштирок карда наметавонад ва дар хатти дифои марказ дар ҳайати дастаи Равшан дар паҳлӯи Сорбон Ғиёсов Аудри Йола Зепата бозӣ карда истодааст. хуб, ҳолати қаблиро ҳам дида мебароянд. яъне лаҳзае ки пеш аз ҷаримагоҳи дастаи Равшан буд, эҳтимоли вайрон шудани қоидаи бозӣ дар ҳамон ҳолат баррасӣ мешавад ва дӯстони гиромӣ ба вар ишора мекунад довар. Рустам Нурматов ҳоло ишора бар он дорад ки рафта аз наздик ин ҳолатро мебинад. бетаваҷҷӯҳ кунем. Сорбон Ғиёсов дар ин ҳолат ба тӯб нарасид, балки ба футболбози ҳариф бархӯрд. ана дар саҳнаи такрории мазкур ин чиз беҳтар барои мо намудор шуд. футболбози эронии дастаи Панҷшер Маҳдӣ Афтид. ва бибинед, дар ҳамин ҳолат агар аз Сорбон Ғиёсов мегузашт ин футболбоз барояш имкон пайдо мешуд то ҳамларо давом диҳад, чунки ҳоло дарвозабон ҳам наздик набуд ки зуд пешироҳи ин ҳуҷумро бигирад ва ё ин ки дифогарони дигар ҳам набуданд. Сорбон Ғиёсов пои худро мебардорад, ба тӯб намерасад, ба футболбози ҳариф бархӯрда истодааст. ба пурагӣ дида баромад Рустам Нурматов ҳолатро бармегардад ба майдон ва қарори ӯро мо акнун интизорем. медонед дӯстони гиромӣ, ҳоло корти сурх дар даст дорад ӯ ва ба дифогари дастаи Равшан корти сурх нишон медиҳад. Сорбон Ғиёсов аз майдон хориҷ карда мешавад дӯстони гиромӣ. албатта вазъи обу ҳаво, яъне намнокие ки ҳаст, боридани борони пуршиддат дар ин гуна ҳолатҳо бетаъсир нест. баъзан вақт футболбозон гӯем ба ислоҳ ҳисобу китоб карда пои худро мехоҳанд бардоранд ё ин ки пас диҳанд, зарба зананд, аммо ҳолатҳое мешавад ки онҳо ба хато роҳ медиҳанд. Сорбон Ғиёсов корти сурх мегирад дӯстони гиромӣ, корти сурхи мустақим. яке аз бозигарони хуби дастаи Равшан дар 2 соли охир буд ин футболбоз, вале дар ҳамин ҳолат акнун хато карда истодааст. Равшан як нафар кам боқӣ монд. умуман тавре мо гуфтем баъд аз дақиқаи 35 онҳо хело ҳам зиёд ақибнишинӣ карданд. ҳариф бошад
бартарӣ пайдо кард. боз як вазъияти стандартии дигар бо иштироки футболбозони дастаи Панчер. Қаблан аз чунин вазъияти стандартӣ зарбаҳо нодуруст ё хело ноаниқ иҷро шуданд. Инро мо дидем. акнун дар ҳайати дастаи Равшан ҳамин лаҳзаҳо тағйирот ба миён меояд. аз курсии бозигарони эҳтиётӣ рақами 27 дифогар Шаҳриёри Иноятулло вориди майдон мешавад ва ӯ ба ҷои бозигари рақами 27 мазарат ба ҷои бозигари рақами 11 Шодиҷон Муродов ба майдон баромада истодааст. худи Шаҳриёр бо рақами 27 бозӣ мекунад. яъне як ҳамлагар зуд гирифта шуд ва ба ҷои дақиқтар агар бигӯем як ним офизатгари канорӣ гирифта шуд ва ба ҷои ӯ дарҳол як дифогари канорӣ ба майдон мебарояд. бояд акнун дар хатти дифои марказ яке аз футболбозони дигари канорӣ дар ҳайати дастаи Равшан бозӣ кунад, яъне яке аз дифогарон. ва дар ин ҳолат зарбаи ҷаримавӣ бошад. тавре мо мебинем боз ҳам ноаниқ иҷро мешавад, каме баландтар. Умарҷон Шарипов дар ҳамон ҳолат зарба зад. ҷои ёдоварист ки Панчер дар 5 бозии аввал ҳамагӣ як имтиёз гирифт ва аслан ин даста то кунун ҳатто як гол ҳам ба дарвозаи ҳарифон назадааст. онҳо то ин бозӣ 10 гол ба дарвозаи худ сар дода буданд ва ягон гол дар ҳисоби худ надоштанд. ягона мусовӣ муқобили Барқчӣ буд ки 0-0 бозӣ онҳо хотима ёфт. бар муқобили Алексей Геловани дар ҳолати қаблӣ қоидаи бозӣ вайрон шуд. ирсоли тӯб инҷо натиҷа намедиҳад, вале зарбаи баъдӣ бисёр хатарнок ва зуд дар ҳамин ҳолат ишора мешавад ки ба фоидаи дастаи Равшан зарбаи кунҷӣ аст. абдураҳмон Нозимов ба назди тӯб меравад то ин ки аз зарбаи кунҷӣ тӯбро ба бозӣ дарорад. ирсолҳои хубе дошт аз вазъиятҳои стандартии қаблӣ. ин футболбоз дар ҳайати дастаи Панчер бошад. мо ҳоло мебинем андаке мавқеҳои худро футболбозон дигар мекунанд. пештар меравад Рустам Кучкаров ки бисёр суръати баланд дорад. ва Маҳдӣ ки нисбатан қаду қомати баланд дошт, ӯ ба қафо баргашт. инҷо паси нодуруст аз сӯи футболбози дастаи Равшан. агар рост сӯи дарвоза мерафт бениҳоят метавонист ҳолати ногувареро ба миён орад. Шаҳриёри Иноятулло футболбозе ки навакак ба майдон баромад ҳоло чандон хуб ба рафти бозии имрӯза ҳамроҳ нашудааст. бояд бо диққат ва эҳтиёткор бошанд футболбозон дар ин гуна мавридҳо, зеро як иштибоҳ, як хато ба чӣ гуна оқибатҳои нохуш оварданаш мумкин мо дар ҳолатҳои қаблӣ дидем. вазъияти стандартӣ бо иштироки футболбозони Панчер. ирсоли тӯбро мебинем. фурсат ҳаст ва бо сар инҷо зарбаи хатарнок буд, аммо дифогарони дастаи Равшан бартараф карда тавонистанд. боз ҳам зарбаи кунҷӣ, ин маротиб аз канори муқобил акнун ва пайваста зарбаи кунҷиро тавре мо мебинем Фирдавс Алиназаров иҷро мекунад. ирсоли тӯб бозигарони Равшан аз удаи рисолати худ баромаданд дар ҳолати қаблӣ, вале силсилаи ҳуҷумҳои хатарнок бо иштироки дастаи Панчер давом дорад. ин маротиб акнун партофти тӯб каме баландтар буд. хуб, тағйироти навбатиро мебинем. аз майдон гирифта мешавад Рустам Кучкаров ва ба ҷои ӯ рақами 77 Хуршед Абдуллоев мебарояд.
аз ҳисоби оне ки аз нигоҳи шумораи футболбозон бартарӣ доранд, футболбозони дастаи панчер боз ҳам метавонанд тӯли дақиқаҳои баъдӣ фаъолтар шаванд. аммо ба ҳар ҳол дар ҳайати дастаи равшан футболбозони хуб ҷамъ шуданд ки метавонанд дар умум барои халал расонидан ба рафти ҳуҷумҳои ҳариф саҳми худро гузоранд. олауло ва аянвале тӯбро нигоҳ дошт. абдураҳмон нозимов партофти ӯ ба канори рост. инҷо ба ҳар ҳол то ба футболбози дастаи равшан омада расид. шеридин бобоев тӯбро нигоҳ медорад. пас ба бахтовари хуршед. бахтовар боз тӯбро ба шеридин баргардон. абдураҳмон, азизбек ҳаитов ва қоидаи бозӣ вайрон шуда истодааст. инҷо футболбози панчер давре дидед қоидаи бозиро вайрон кард дар ҳамон ҳолат. вазъияти хатарноки навбатӣ ба фоидаи дастаи равшан инҷо ба миён меояд. албатта масофа хело ҳам наздик аст то дарвоза. хуб ин маротиб зарбаро кӣ мезанад? инам ҷолиб аст. мо чанд зарбаи қаблиро дидем ки абдураҳмон нозимов зад. ҳоло шеридин бобоев ҳам дар назди тӯб аст. иҷозат дода шуд. шеридин зарбаи ӯ ва дарвозабон бармегардонад. хело севи муҳим аз сӯи петер саркодие. шеридин дарвозаро бисёр хуб ба нишон гирифт. баъз ин саҳнаи такрорӣ бошад чунин ба назар мерасад ки ба ҳар ҳол зарба баландтар буд. ирсоли навбатиро мебинем. тӯб аз ҳамаи футболбозон мегузарад ва аз ҷаримагоҳ берун мешавад ва акнун бозигарони дастаи панчер ҳаракат карда истоданд ки ҳуҷуми навбатии худро ба роҳ монанд. ҳоло албатта дӯстони гиромӣ дар рафти қисми дуюми рақобат беш аз 15 дақиқаи вақти асосӣ боқӣ мондааст ва шояд боз бо дар назар дошти дақиқаҳои иловагӣ гӯем ҳудуди 20 дақиқа вақт ҳаст барои панчер. пеши роҳи азизбек ҳаитов гирифта шуд, аммо баъдан азизбек боз ҳам дар бозёфти тӯб фаъол буд. ирсоли ӯ бошад рост ба дасти дарвозабони ҳариф рафта расид. олаулова натавонист ки аз равшан азизов бигзарад. равшан азизов бо вуҷуди он ки синни солаш ба ҷое расидааст, дар чунин ҳунарнамоӣ, дар чунин сатҳ албатта бозиҳои бисёр хуб нишон медиҳад ва ҳунарнамояш албатта хело хубу арзанда аст. инак тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи равшани кулоб дӯстони гиромӣ аз майдон гирифта мешавад. бозигари рақами
25 Ола Улова Аянвале ва ба ҷои ӯ рақами 7 Амирҷон Сафаров мебарояд. Амирҷон ҳам бевосита ҳамлагари марказӣ аст ва дар ҳамон мавқее ки Ола Улова Аянвале бозӣ мекард, бозиро давом медиҳад. бозигари мазкур ҳам дар ҳисоби худ, яъне дар назар дорам Ола Улова Аянвалеро, ҳоло 3 гол дорад. ин футбол боз аз кишвари Нигерия аст. Имсол ҳамчунин боз як ҳамватани дигари ӯ Пол Камолафе дар Лигаи Олии мо бозӣ дорад. ин ҳамлагар акнун ба ҳайати дастаи Хуҷанд пайваст. ҳар ду ҳам бисёр қаду қомати баланд доранд ва хело хуб дар оғози мавсим ҳоло бозӣ карда истоданд. зарбаи ҷаримавии навбатӣ ба фоидаи дастаи Панҷшер. дебори дифоӣ гузошта мешавад ва Евгений Гриценко мавқеъгирии ҳамдастояшро як бори дигар аз назар мегузаронад. зарбаи ҷаримавиро мебинем. на он қадар зарбаи қавӣ ва Гриценко оромона ин ҳолатро бартараф мекунад. фоидаи бозӣ вайрон мешавад. бале, иштибоҳ кард футболбози дастаи Панҷшер Рӯзи Муҳаммад Абдураҳмонов. саҳнаи такрориро худатон ҳам дидед ки зидди Алексей Гелавани қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. зарбаи ҷаримавӣ. ирсоли тӯб ва ин ҳолатро футболбозони Панҷшер бартараф мекунанд. тавонистанд ки ҳуҷуми навбатӣ Равшанро бартараф кунанд футболбозони ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ва худи онҳо ба ҳуҷум мегузаранд тавассути канори рост. инҷо имкон нест. тӯбро аз майдон берун кард Шаҳриёри Иноятулло. аутҳои дастаи Панҷшер, махсусан лаҳзае ки Фирдавс Алиназаров онро ба бозӣ медарорад, мисли вазъияти стандартӣ ҳастанд. ба масофаи бисёр тӯлонӣ тӯбро равон карда метавонад ва ҳоло тӯб аз бозигари дастаи Равшан аз майдон берун шудааст. аз ин рӯ зарбаи кунҷӣ аст. зуд тӯб ба бозӣ дароварда шуд. Алиназаров на. акнун инҷо партофти ӯ ба ҷаримагоҳ буд, аммо Евгений Гриценко ҳолатро хеле хуб пай бурду зуд аз мавқеаш пеш баромад. агар хато накунам, дӯстони гиромӣ, воқеан Маркович ба хати дифои марказ гузашт ба ҷои Сорбон Ғиёсов ва дар хати дифои марказ ӯ кӯшиш карда истодааст ки ба ҳамдастояш кӯмак расонад.
аз ду канор бахтовари хуршед ва шаҳриёри иноятулло бозӣ доранд. на он қадар партофти хуб, вале бозигарони дастаи Панҷшер имкони ба ҳуҷуми ҷавобӣ гузаштанро ба дастаи Равшан намедиҳанд. албатта ба Равшан андаке мушкил аст. тӯли чанд дақиқаи охир онҳо як нафар кам ҳастанд ва мо инҷо ҳоло гузариши Хуршед Абдуллоевро мебинем. тӯбро аз даст медиҳад. Зепата тавонист пешироҳи ӯро бигирад. Умарҷон Шарипов пас ба канори рост ва инҷо акнун ҳуҷуми футболбозони дастаи Панҷшер боз ҳам боис бар он мешавад ки зарбаи кунҷӣ кор кунанд. бозигарони қоматбаланд кам нестанд дар ҳайати Панҷшер, вале ҳоло имкониятҳои хуб барои онҳо аз вазъиятҳои стандартӣ ба миён наомада истодааст. инҷо зарбаро мебинем ва бисёр ҳам голи зебо дӯстони гиромӣ дар ҳамин лаҳзаҳо. дақиқаи 82-юми рақобат ва Панҷшер дар мавсими кунунӣ аввалин голи худро ба ҳадаф мерасонад. чӣ зарбаи маҳкаму қавие сӯи дарвозаи ҳариф буд. Фирдавс Алиназаров футболбозе ки дар рафти нимаи якум аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ба майдон баромад, ба задани ин гол комёб шуд. як бори дигар метавонед бубинед. дарвозабон интизор набуд аслан дар ин ҳолат. ҳамин гуна зарбаро худи зарба ҳам бисёр як зарбаи мавоҷ аст. таваҷҷӯҳ кунед ба масири ҳаракати он. тоб хӯрда самти дарвоза рафт ва ниҳоятан ба дарвозаи Евгений Гриценко ворид шуд. ҳисоб баробар акнун дӯстони гиромӣ ва футболбозони дастаи Панҷшер кӯшиш мекунанд то боз ҳам барои задани голи навбатӣ муваффақ бошанд. аммо аз сӯи дигар фаромӯш намекунем ки дастаи Равшан ҳам дигар ҳатман фаъолтар мешавад ва кӯшиш мекунад дар поёни ин рақобат боз ҳуҷумҳоро зиёдтар ба роҳ монад. дарвозабон чӣ гуна оли ин ҳолатро бартараф мекунад. Петер Саркодие хуб, дар ҳамин лаҳзаҳо дӯстони гиромӣ тағйирот дар ҳайати дастаи Равшан. аз курсии бозигарони эҳтиётӣ Ҷамшед Мақсумов вориди майдон мешавад, футболбози рақами 5 ва ӯ ба ҷои Алексей Гелавани бозиро давом медиҳад. воқеан барои дастаи Панҷшер тавре мо гуфтем ин аввалин гол аст дар мавсими кунунӣ. ҳуҷуми қаблии футболбозони дастаи Равшанро агар такроран барои мо нишон диҳам бисёр ҷолиб хоҳад буд. онҷо воқеан имконият буд барои задани гол, вале дарвозабон Петер Саркодие тавонист ҳамон зарбаро бартараф кунад. дақиқаҳои поёнии рақобат бисёр ҳам ҷолиб сурат мегирад. инҷо ирсоли навбатии тӯбро мебинем. ҳуҷум ҳанӯзам давом дорад ва боз ҳам футболбозони дастаи Панҷшер тавониста истоданд ки ин ҳолатҳоро бартараф кунанд. зарбаи охири бозигари Равшан ҳам хато рафт, вале худи фурсати ба миён омада дар ду ҳолат бисёр ҷолиб буд барои дастаи Равшан. рӯзи Муҳаммад Абдураҳмонов андаке осеб гирифтааст. гузариши бисёр хуб аз сӯи Азизбек Ҳаитов аз канор. баъдан Шеридин Бобоев зарба мезанад бо сар. рӯзи Муҳаммад баргардонд ва баъдан ба ӯ футболбози ҳариф бархӯрду қоидаи бозӣ вайрон шуд. бубинед Равшан ҳам акнун дигар албатта интизор намешавад, зиёдтар ба ҳуҷум мегзорад то ин ки ба дарвозаи ҳариф гол занад. онҳо бо ҳадафи касби 3 имтиёз вориди майдон шуданд дар рақобати имрӯза. чунин ба назар мерасид ки ҳама чиз аз рӯи нақшаи онҳо пеш рафта истодааст, вале як корти сурх ҷараёни бозии дастаи мазкурро комилан дигар кард. توپ در میدان باقی میماند. بازیگران دسته پنجشیر اون رو به خود برگردانیدند. ارسال نوبتی توپ
мубориза давом дорад ва қоидаи бозӣ вайрон шуд. корти зард ба Шеридин Бобоев. зидди Хуршед Абдуллоев дар ҳолати қаблӣ Шеридин каме қоидаи бозиро вайрон карда буд. ҳоло саҳнаи такрорӣ шояд ҳамин вазъиятро барои мо пешниҳод кунам. як бори дигар метавонед бубинед. инҷо ҳаракат бо даст аз сӯи Шеридин зиёдатӣ буд. ана ҳаминҷо бубинед бо дасти худ бар рӯи Хуршед Абдуллоев ӯ бархӯрд. Хуршед ҳам дар навбати худ пои худро дароз кард, вале ба тӯб нарасид ва имконият буд барои Шеридин то ин ки ҳуҷуми навбатиро оғоз бахшад, вале ҳамон фурсат аз даст рафт. Қурбонбой Шералиев тавонист ки тӯбро боз дар ихтиёри ҳамдастояш нигоҳ дорад. акнун Умарҷон Шарипов партофт ба канори рост. инҷо ҳуҷуми бозигарони дастаи Панҷшер натиҷа намедиҳад. ирсоли тӯб ба канори чап. Петер Саркоди аз мавқеи худ пеш баромадааст ва ӯ зарбаи Евгений Гриценкаро бартараф кард. аз нав тӯб ба назди дарвозабони дастаи Равшан меояд. 4 зарбаи охирро пайваста дар бозии имрӯза дар ҳамин лаҳзаҳо 2 дарвозабон зада истоданд. андаке саросемагӣ ба ҳар ҳол дида мешавад дар ҳар ду тараф. дӯстони гиромӣ, бозигарони дастаи Панҷшер ҳам осемасарона ҳаракат карда истоданд ва футболбозони дастаи Равшан ҳам дар баъзе аз ҳолатҳо ҳамин гуна. ин чиз рабт дорад албатта ба ҳисобе ки мо шумо дида истодаем ва дақиқаҳое ки ҳоло ҷараён дорад. Азизбек дар додани пас хато кард. хело хуб Дориан Нгангу тӯбро нигоҳ дошт. паси ӯ вазъияти хатарнок аст. боз як зарбаи дигар аз масофаи дур. инҷо бозигари дастаи Панҷшер акнун Парвиз Боқиёхунов дарвозаро ба нишон мегирад, вале хато мекунад. биёед бубинем. ана ҳаминҷо зарбаи задаи ӯ дида шуд ва тӯб каме хато рафт. аут ва фоидаи дастаи Равшан. дар даври ҳафтум дастаи Равшан рӯзи 4 май дар хонаи худ муқобили клуби марказии варзиши Артиш бозӣ мекунад ва ҳарифи имрӯзаи онҳо Панҷшер бошад. бо дастаи Истаравшан рақобат мекунад дар сафар. бозии Истаравшану Панҷшер рӯзи 3 май тибқи нақша бояд сурат гирад. аммо дӯстони гиромӣ, ман инҷо як чизи дигарро мехостам ба маълумоти шумо расонам ки бархурди навбати ҳоло ба миён меояд. тибқи дархости иттиҳоди мураббиёни тими миллии кишвар, бозиҳои даври 11-уми лигаи олӣ ба охири моҳи апрел гузаронида шуд. сабаб ин аст ки дар аввали моҳи июн тими миллии кишвар дар ҷамъовади таълимию тамринӣ иштирок мекунад барои беҳтар тайёр шудан ба бозии муқобили Филиппин. бархурди навбатии бозигарон инҷо тавре мо дидем. дар қабати дуюм дарвозабон Петер Саркоди хело хуб ҳунарнамоӣ кард ва довар аз аҳволи бозигарони ҳар ду даста бохабар шуд. касе осеби ҷиддӣ нагирифтааст. бозӣ давом меёбад. лигаи футболи кишвар бо дар назардошти ин дархосте ки истоди мураббиёни тими миллии Тоҷикистон доштанд, бозиҳои даври 11-умро ки мебоист дар аввали моҳи июн сурат гирад, охири моҳи май аввали моҳи июн бояд барпо мешуд, онро ба охири моҳи апрел гузаронидан ва он давраи танаффусие ки муайян шуда буд барои бозиҳо дар ҷоми
ассоциатсияи футболии кишварҳои осиёи марказӣ маъруф ба КАФ дар мусобиқаи роҳи абрешим ки мебоист онҷо Истиқлол ва Регар Татаз иштирок кунанд, аммо ин мусобиқа имсол акнун сурат намегирад. Фирдавс Али Назаров қоидаи бозиро вайрон мекунад. албатта иштибоҳ кард, узр ҳам пурсид, аммо бо ин албатта хатои худро ҷуброн карда наметавонад. корти зард гирифт Фирдавс Али Назаров дар ҳамон ҳолат. ҳоло вазъияти стандартиро мебинем. футболбозони дастаи Равшан тӯбро ба бозӣ медароранд. пас ба канори чап. вазъияти мазкур ҳоло довар бо баланд кардани садоиштаки худ ишора мекунад ки қаблан ҷанбаст шуда буд, зеро тӯб аз майдон берун баромад. ба ин тартиб дӯстони гиромӣ, бозиҳое ки дар даври 11 сурат мегиранд 25, 26, 27 апрел барпо мешаванд ва Равшан дар хонаи худ Ҳулбукро қабул мекунад. дастаи Панчер бошад, дар сафар зидди Ҳосилот бояд бозӣ кунад. Хуршед Абдуллоев хело хуб гузариши ӯро мебинем ва тӯб инҷо ҳам аз майдон берун мешавад. бале, аслан дар ҳолате ки Хуршед Абдуллоев аз канори чап ирсоли тӯбро анҷом дод, ҳамон ҷо тӯб аз майдон берун баромада буд. ана ҳаминҷо. бале, ба пурагӣ. 6 дақиқа вақт илова шуд. қоидаи бозӣ вайрон мешавад. боз ҳам як бори дигар ва инҷо мо тавре мебинем футболбозони дастаи Панчер ҳам як нафар кам боқӣ мемонанд. Фирдавс Али Назаров иштибоҳ мекунад ва аз майдон хориҷ карда мешавад. корти дуюми зард гирифт ин футболбоз. Азизбек Ҳаитов дар ҳамон ҳолат баъд аз бархӯрде ки буд афтид. бисёр дақиқаҳои ҳаяҷонбарангез аст барои ҳар ду ҷониб, барои мухлисону тарафдорони онҳо, барои истоди мураббиён, барои футболбозон. аз ҷумла тавре болотар дидем аз чеҳраи Бахтиёр Ҳакимов мураббии дастаи Панчер ин чиз аён буд. шумораи бозигарони ҳар ду даста акнун баробар мешавад ва идомаи рақобатро боз ҳам мо шумо хоҳем дид. саҳнаи такрории ҳамон ҳолатро мебинем. Фирдавс Али Назаров тавре мебинед, пои худро мебардорад ва каме ба ҳариф бар мехӯрад. ирсоли тӯб, дарвозабон инҷо хело ҳам олӣ ҳаракат мекунад. инчунин зидди ӯ қоидаи бозӣ вайрон шуд. акнун бубинед дӯстони гиромӣ, дар поёни ин рақобат чӣ гуна ҳолат ба миён меояд. шумораи футболбозони ҳар ду даста баробар шуд. Панчере ки қаблан як нафар зиёд буд кӯшиш мекард барои задани боз ҳам як голи дигар ва ба даст овардани пирӯзӣ муқобили яке аз дастаҳои пешсаф дар ҳамин давр, дар ҳоле ки Равшан як нафар кам буд. аммо акнун худи онҳо ҳам як нафар кам шуданд. шумораи бозигарони ҳар ду даста баробар ва барои Панчер муҳим шояд ин аст ки ҳамин як имтиёзи эҳтимолие ки ба даст меорад онро аз даст надиҳад. барои ҳар ду даста албатта дақиқаҳои поёнии рақобат хело ҳам мушкил сипарӣ мешавад, аммо аз сӯи дигар метавонад анҷоми бисёр фараҳбахш ва лаззатбахше дошта бошад, махсусан барои тиме ки агар ғалаба ба даст орад. Умарҷон Шарипов партофти ӯ ба канори муқобил, инҷо Шаҳриёри Иноятулло тавонист ин ҳолатро бартараф кунад. Абдураҳмон Нозимов пешироҳӣ партофти ӯ гирифта шуд, аммо иртиботро ба пуррагӣ байни бозигарони дастаи Равшан
футболбозони ноҳияи ҷалолиддини балхӣ қатъ накарданд. Нозимов ирсоли навбатӣ ва тавре мо мебинем дар ҳолати қаблӣ Дориан кӯшиш кард ки ҳуҷуми ҳарифро бартараф намояд. ба пуррагӣ ин кор ба ӯ муяссар нашуд. равшан аз нав фаъол мешавад. боз як шонси дигар мумкин пайдо шавад ё на? На. хуб, дар ҳамин лаҳзаҳо акнун довар ба фикрам инҷо садои иштаки худро баланд кард ва мумкин мо шоҳиди тағйирот шавем. ё на? На. бозӣ давом меёбад. ирсоли тӯб. дарвозабон Петер Саркодие тӯбро ба дасти худ гирифт. инҷо акнун албатта зарбаи қавии ӯ натиҷа надод. тӯб аз майдон берун шуд. шояд каме нофаҳмӣ пеш омадааст дӯстони гиромӣ. 6 дақиқа вақт илова карданд, аммо мо дидем ҳудуди 5 дақиқа давом ёфт. дақиқаҳои илова шуда мумкин чӣ нофаҳмие инҷо ба миён омад ва бо ҳамин садои иштаки довар Рустам Нурматов баланд мешавад. рақобати имрӯза мусовӣ 1-1 ҷанбаст шуда истодааст. албатта Равшан дар қисми якум беҳтар буд, Паншер дар нимаи дуюм ва шояд ҳисобе ки мо шумо мебинем аз он дарак медиҳад ки ҳар даста вобаста ба он ҳунарнамоӣ ва арзанда ба он ҳунарнамоӣ ки доштанд имрӯз соҳиби имтиёз шуданд. дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо мо ба гузориши мустақими худ хотима мебахшем. то дидорҳои дигар сеҳатманду комёб бошед. хайр.